Ман Ященко Татьяна Ивановна. Соли таваллудам 1950. Дар соли 1970 ба Тоҷикистон по направлению возврати СССР омада будам. Мо як группи калон омадем, 26 нафар. Мақсади фиристондани мо омӯхтани талабаҳои ноҳияи Мачо, Тоҷикистон забони русӣ. Баъди 2 сол дигаро диплом гирифтан ба Россия баргаштан. Ман ҳаминҷа 49 сол боз кор кардам. Ҳозир нафака хур. Барои чӣ шумо мондед? Ман баъди 3 сол шавҳар кардам. Барои ин ман Россия барнагаштам. Ҳаминҷа соҳиби фарзандҳо шудам, соҳиби зиндагӣ шудам. Мо ба шавҳарам якдигаро наздидем. Шумо номунасиби шавҳартон гуфта метавонед? Шавҳари ман Сафаров Мухаммадҷон. Аввал барои ман душвор буд надонистани забони тоҷикӣ. Пешан хел программа сохтагӣ буд, ки забони калимаҳои забони тоҷикӣ, забони русӣ тарҷума ба забони тоҷикӣ. Ман хеле ёд гирифтам. Дуюм ҳамсояи ман ҳама тоҷик буданд. Барои ин ман дар давоми 1 сол забони тоҷикӣ ёд гирифтам. Шумо гуфтед, ки агар аз дубора ҷавон мешудам, боз омӯзгор мешудам. Бале, барои чӣ? Чунки ман кори худам дӯст медоштам, нақс медидам. Ман 4 фарзанд ва шавҳарам калон кардем. Шавҳарам ёрдам бисёр мекарданд мана. Ман ягон бор мактаб бетайёрӣ нарафтам. Нони ҳалол хӯрдам. Доим нисфи шаб ман то наглядность аёният наменавистам, то дафтар тафтиш намекардам, мактаб намерафтам. Вақти ман қадам да зинапои мактаби 3 мемондам, да назарам он рӯз барои ман ид буд. Ман талабаҳо нақс медидам, дарс аз тахти дил, аз сидқи дил дарс медодам. Аввалаш мақсади ман, вақти ман шавҳар кардам, мақсади ман буд, ки оила мустаҳкам кунам. Ягон бор ман фикр накардам, ки партом бурвам ҷои худам, ватани худам. Ман ҳаракат мекардам. Ватани худтон куҷо буд? Курская область, Рыльский район. Барои ин ман ҳаракат мекардам. А ин ҳамсоя манту кунӣ ёд мегирифтам. А ин ҳамсоя нонбандӣ ёд мегирифтам. Аминхел худи ҳама шудам. Аз замин 49 соле ки шумо кор кардед, ки муаллимаҷон, лаҳзае буданд, ки шумо пушаймон шуда бошед? Не, ман пушаймон нашудам. Ягон бор вақти союз барҳам хӯрд, бисёр одамо рафтанд. Ман ба катори халқи тоҷик очередь меистодем барои як хлеб. Ман инош бардоштам. Вақти мо маълимо карточкамо медоданд. А карточка отоваривать ҳеҷ набуд дар магазино. Инам бардоштам. Ман ба катори халқи Тоҷикистон ҳама чӣ бардоштам. Ако ин дами рӯз шукр мекунам, ки Тоҷикистонам то ин дараҷа бой шудай, тинҷ шудай. Не ки ман мақсад надоштам, ки партом бурвам. Ягон бор пушаймон нашудам ман. Лаҳзаҳое ки ҳеҷ вақт фаромӯш намекунед, ҳангоми чӣ дарс омад дар зиндагӣ, шодтарин лаҳзаҳои шуморо нақл карда метавонед? Яъне аз ҳама лаҳзаҳое ки шумо бисёр хурсанд будед, ҳозирам он рӯзҳоро ёд мекунед. Мумкин ба коллектив, мумкин ба фарзандҳо, ба оила, умуман дар маҷмӯъ ҳама хотираҳо доред? Дар ҳаёти ман шукр бисёр хел лаҳзаҳои хурсанд. Именно чӣ хел кадомаш ман намедонам гуфтан, чунки ҳурмат ёфтам байни одамои Мачо, иззат ёфтам байни одамо. Ягон ид, ягон тӯй бе ман кариб нашуд. Доим мана одамои Мачо сурокам мекарданд.
таклифам мекардам. Аник кадом лаҳза ҳозир не могу припомнить. анако як саволи дигар. шумо ки пири ҳамин кор будеду иқ сол таҷрибаҳо доштед, анако шумо нигоҳ кунед, шумо барои нон гирифтан о чӣ рад меистодед? Бале. ҳамаи хел душвориҳоро сабр кардед, тоқат кардед, имрӯз фарзандоро мисли гул парвариш кардед, ҳама ба зиндагии худшон, шумо на имрӯз ҳастед. имрӯз дар мағозаҳо ҳама чӣ ҳаст, духтаро дарав қаҳр мекунанд, мераванд, оилаҳо ҷудо мешаванд. ана барои чӣ шумо тоқат мекардед замони шумо, ҳозир мардум сабр надоранд? Барои чӣ ба назари шумо ҳамчун як омӯзгор? ин медунед, агар ман фарзандҳои худам мебрафтам, бепадар мемондам, вақти оно калон мешуданд, мана раҳмат намегуфтанд. барои фарзандҳо ҳама чӣ бардоштам, тоқат кардам. дуюм, шавҳари ман одами хуб буданд. да ҳама кори ман тарафдори ман буданд. ман чанд бор депутат будам, аъзои партия будам, зани фаъол будам. ман дар ноҳияи Мачо шавҳари ман фахр мекард ки зани ман ҳамин хел одамо ҳурмат мекунад. барои ин ман ҳама чӣ бардоштам. барои чӣ ҷавонаи ҳозира сабр надоранд назари шумо? ҳозир? ба андешии шумо? Кто как? Барои ба фикрам намедунам. Бесавод бисёр, ё шароит тинҷ бошад, ё одамои духтарои ҳозира бисёр мехонанд. агар бисёр мехонад, албатта фикр баъзеш оила вайрон мешавад дар ҷавонӣ. мегӯд ман худам нон меёбам. барои ба шароити кишлок вазнин, гов ҳай, саҳро ҳай, замин ҳай. барои ин духтаро ин кор намебуд. шумо гов мечӯшидед? мо гов надоштем. надоштем, не ки хуштомани ман гов доштан меҷӯшидам. мо дар Россия сергов будем. баъд ёд гирифт? медонистам. шир, қатӣ. бале. шумо хоби доштед маълима? хоби шумо чӣ? хоби ман як хоби простой доштам. нависонавис, аёниятсозӣ, планнависӣ, карточкасозӣ, рӯзҳои отдих ман хеле стол мемондам. бачаҳои ман гирди стол мешиштанд. фломастер, карандаши цветные, альбом, коғаз, картон. ман кори худам медидам, оно кори худошу медидам. расо нақс медидам ман. медидам, нақс медидам. баъд чиба фарзандо ёмоташон пеши шуморо интихоб накарданд? омӯзгор нашуданд? ин кори худошу. принсипҳои таълими шумо ба фарзанд, шумо чӣ метод доштед барои тарбияи фарзандои худтон? намедонам. мо ҳозир ман худо ба шукр соҳиби 10-12 набираҳаям. калоноҳай, майдаякоҳай. ман дар табашар зиндагӣ мекунам. 3 бачи майда, 3 набирачи майда дорам. ва ё ба тарбияи ман не подлежат моему воспитанию. намедонам чӣ ба. ино ором буданд. ман хеле фарзанд зани, ҷанг-кунӣ мо хеле феъл надоштем. ман дар ҳаёт бача назадам. суҳбати нағз, меҳру муҳаббат ба фарзандҳо мумкин бачаҳои манам хеле меҳрубон шуданд. методи дарсии шумо чӣ хел буд? ҳар хел. вақте ман пеши духтур медаровам, як духтур касали ман хеле дору менависад. пеши дигар духтур медаровам, хеле касали рецепти дигар дору менависад дар рецепт. манам хел. ман ба талабо сиёсатам нағз буд. сиёсати ман, овози ман талабаҳо гӯш мекарданд. масалан чӣ хел овоз доштед? чӣ мегуфтед?
овози баланд. Ҳозир ман баланд гап мезанам. Дидед овози ман? Ҳеҷ ки намегӯяд ки ман кампир. шумо чӣ пешниҳод доред? Чӣ методо буданд ки таъсир расон ки ҳозир омӯзгории ҷавон ҳамон методро истифода намебаранд? ҳоле ман мегӯм. Ҳозир ман мегӯм ту. Вақти маълима касби худааш нақс намебинад, нақс набинад, натиҷаш кам. Вақти нақс бинад, ҳаракат мекунад дониши худааш барои талабаҳотият, вай натиҷаш маълум мешавад. ҳамин ҳаёт чӣ буда маълима? Руссо мегӯяд ки жизнь прожить, не поле перейти. Саҳро гузаштан осон, не ки ҳаёт не. Ҳаёт пастӣ баландӣ дорад. Ва я чика ҳаӣ ба ӯ пастӣ баландӣ бояд гузарӣ то охири. Ҳавор нест ҳаёт. Мо пир шудем, барои фарзандҳо фикр мекунем, барои набираҳо фикр мекунем. Давлат ёфтем мегӯем. Давлати мо ино, давлати мо набираҳо, давлати мо Тинҷи Амонии Тоҷикистон и давлати мо. ба назари шумо мақсад аз зиндагӣ кардан аз чӣ иборат аст? барои чӣ бояд зиндагӣ кард? барои чиз бояд зинда монд? Пеш мо барои кор, барои обрӯи одам, барои фарзандҳо, ҳозир барои ҳама, барои набиро, барои келино мақсади зиндагӣ мо. Оно дӯстӣ кунад байни худошу, набираҳо калон шавад, хондан равад. Ана хеле мақсади зиндагӣ. барои чӣ ҳаётро бояд дӯст дошт? Чӣ хеле дӯст намедорӣ? Дӯст медорӣ ҳаёт. Барои хеле чӣ? бачаҳо мебинед, хеле набирои хушрӯ мебинед, хеле Тоҷикистони гул шукофон мебинед. Баъд дӯст намедоред? Дӯст медоред. баъд пессимистҳо аз куҷо мебиёнд? Пессимистҳо ҳам фарзанд доранд ку. баъд ваё чӣ ба зиндагиро дӯст намедоранд? Ман пессимист нестам, ман оптимист ҳаям. шумо оптимистед, пессимистҳо ҳам ҳастанд? Ман оно намефаҳмам. Намефаҳмам ки таассуб кардан ба оно намехоҳам, намеботам. ҳамин шумо барои хотири зебо зиндагӣ кардан принсип доштед? чӣ буданд принсипҳои шумо? Принсипи ман ба шавҳарам ҳамфаҳмӣ бошад. вақти ба хонату ором, тинҷӣ бошад дар хона, аввай зиндагӣ пеш мерад. пул хушбахтист? Намегӯм ку рости гап ку серпул дар ҳаёт набудам де. Неки амака ҳаки худо ба шукр ки ин мақсади ман пул не. масалан шумо хушбахтиро дар чӣ мебинед? хушбахтии ман дар Тинҷи Амонӣ ҳай. Дар Тинҷи бачаҳо ҳаянд, набиро ҳаянд. Каму как якташ хушбахти худаш дар пул мебинад, якташ дар дигар чӣ. Ман дар пул, дар серпулӣ хушбахтӣ намебинам. барои ман пенсия нафака мегирам, ҳар моҳ ман нафака мегирам. фақат худо мегӯм ки илоҳим президенти мо, ҷаноби оли мо, дуошу мекунам то бошанд ба мо бошанд, то сари мо бошанд, то ба мардуми Тоҷикистон бошанд. Ба ҳамкории президент мо амилхел шиштагӣ қариб 1000 сомон пенсия мегирем. Амилхел ман хушбахтам. 700 сомон пул мегирам, бас хушбахтам. ман ёшо ку замона дигар шудай. мо поколении пеш. вақти ман кор мекардам 75 рубл мегирифтам. 75 рубл. Страховка, государственная страховка ба бачи колонии. Государственная страховка ба духтарам буд. Сберкнижка.
ор мехаридим, сливочное масло мехаридим, захира мекардим, 75 сомон, рубль. Вот. Хозер мо мигерем я галапуля ваем позори мирасуним дя махель вай замуна дигар. Як либоски мат, як махель вай джавоно мебатки хушру пушат. بعد اینا میگن که جوانو دعوا دارن که ما یک بار زندگی میکنیم یک بار حیات میبینیم ما باید زیبا زندگی کنیم درست میگن ولی با این ما شما گفته اگر ماش نباشد بیا زیبا زندگی کردن نمیتونن زیبا زندگی کردن یعنی چی به فکر شما به فکر من حاضر میدونید وقتی من در خانه میشینم تلویزیون پیش من پولزر میکنم любая программа بچه پیش من سری پوری کلینم میپزد کلینم میسازد برای من بس و دیگر من طلب نمیکنم چون که من уже طلبات دیگر کتابی دوست داشته شما تیخی دون Шолохов тихий дом. Да. Куда برای شما مقاله است Дед Щукарь продает кобылу, коня продает. Овози хурусо асагар гуш мекунат деохир. Интересно, забавная сценка. خوراکی دوست داشتی شما از همه کدام خوراک دوست می‌داره عقاد Маме думам почем. Не знаю даже. آشی پلاو خروتا ویلککی میخورم آش پلاو کدام فصل سال دوست می‌داره لبای کدام فصل سال دوست می‌داره بهار تیرمان زمستون برای چی وقتی برف میبارد برفی کلان خیلی راه نفسی آدم کشاد میشد آدم هم دیگر خیلی نفس میکشد همه جا سفید خوش رو زمستون نقص میبینم من تا چی اندازه شما همین تفکر شاگرداتون بیدار کردید پیش زبانی روسی صنف یک روی программа صنف یک بود ما خیلی حرکت میکردیم که по картинкам, по рисункам محبت به زبان روسی آموزیم پیدا کنیم اگر صنف یک از صنف یک طلبه زبان روسی نقص بیند تا 11 یاد میگیرد شما هم در زمان شوروی کار کردید هم در زمان استقلالیت کار کردید همین در زمان استقلالیت معارف ما به چه تغییرات نیاز دارد در معارف ما چی نمیرسد در تعلیم مکتب بچه‌ها چی نمیرسد به نظر شما نسبت به زبان روسی عموما در مجموع زبان روسی را حاضر میدونید که یک نبریمان صنف 3 میخواند программе مرکب زبان روسی لیتراتورا یک جا کردگی برای این معلم успеть نمیکند ادبیات درس دهد یا زبان روسی درس دهد دانش طلبه ها آنچه پس شده آنچه پس برای چی؟ программа به فکرم نساتویستوید میدونید حاضر ما میگم طلبه های شهر و یا общение دارد طلبه های کشلوک общение ندارد برای این اونو صنف 11 رسد به زبان روسی گپ میزند خیلی اونو گفتگو ندارد سреда общения نیست سреда общения وقتی بچه کلان میشد 11 تمام میکند میبرد که Россия میبینید و طلبه که 2 کلمه روسی نمیدونست میبید آزاد گپ میزند چون که اونا گفتگو دارد общение دارد درباره مرگ فکر میکنید درباره مرگ درباره مردن فکر میکنید این سوالی وزمینه این برای دیگرها عموما هم خیلی فکر و اثر تا میبیا
человек не вечен. Имрус не погане, колоно мебурват, да джой колоно йошо мимуна, неки марк басариха маудамогай. Фикр микунам жалко, гирья микунам, ма да дусе сол висер хам корома гум кардам, вайо оят ми бахша, фотиха ми бахша. Жалко, неки так устроен мир. Онам боят факат неки кунат, нази кунат. Чунки хайота милхел хайки кирои бади кардан намикунат. Милхел. Чика неки куни бадасту ба неки йотту микунат. Неки бади харакат боят кунат одан бади накунат. معلم جان یگان چیزی گفتنی بودید که ما نپرسیدیم شما اون چیز میخواستید برای جمعیت برای مردم گوید و ما اشو نپرسیدیم و شاگردان یگان پیام داشتید چی میگم من شاگردای خودم الهیم با ابرو باشد الهیم صحت سلامت باشد الهیم کمپیرام و سفیدا آدمای کلانسال یاد کند ما خورسندم که شما هستید شاگردای من. سلام. سلام شکر. سلام شکر. میخوای کنید سلام. رحمت.